Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hozir inshaalloh ki dar Makkaim, Makka Munawwara. Inshaalloh hozir tavof abud kardem, мерем сарора метрошем. Баъдан иншаллоh даҳақи ҳаматон дуо мекунем. Худо хоҳад. Мана ҳамаин бародаро қатем наворҳо ба хотири маълумот гирифтан, тарзи тавоф кардан, тарзи мана фарза ба ҷо овардан ва тарзи пӯшидани эҳром, ҳамаи ҳамин чи нозукиҳое дорад дар ҳамин Макка, хонаи Худо. Иншаллоh инорам навобардорӣ мекунем ва пешкаши шумо мекунем. Барои чӣ? Ҳозир ман мегӯям барои чӣ мо гирди Макка 7 круг давидем, аммо навобардорӣ накардем. Барои он ки оли мо тавоф накарда будем, ба ҳамин хотир ҷое ки морам аввал иншаллоh кор мабуд мекунам, яъне тавоф мекунам, намозомо мехонам иншаллоh. Баъдан телефона дар даст мегирам барое ки ба бародарони худ, барои ба дӯстони худ, барои апаву хоҳаро, акаву додаро ва кулли мухлисон наварбардорӣ мекунем, то ки онҳо ҳам бибинанд ва хабар шаванд. ҳоҷӣ созӣ саломатиё чӣ хел? намз иҷро кардӣ охир? чанд сол ҳастӣ? 71 қадам худд. Иншаллоh ин 72 солаи бобои мо ҳоҷие. Машаллоҳ. Иброҳим. Бо ҳам номи пайғамбар баён. Иброҳим каримуллоҳ. Машаллоҳ. Саломат бошед дӯстони азиз. Наворҳои моро интизор шавед. Худо хоҳад мо бо олимо ҳам суҳбат мешавем иншаллоh. Ман наметавонам ба пуррагӣ ҳадис биёрам. Ман наметавонам ба пуррагӣ дар бораи ин ҷо аз рӯи Қуръон ба шумо гап занам, аммо ҳаст нафароне ки моро кӯмак мекунанд, иншаллоh кӯмак мекунанд ва наворҳои беҳтаре мегиранд. Худо хоҳад. бародаро зинда бошед. То боздид наворҳои нав ба навро интизор шавед. мо рафтем сармона калкем, баъд мебинед машаллоҳ мо каллакҳои худоем дар хонаи худоем. ҳамаи ин наворҳоро хоҳед тамошо кунед. албатта даромада интизориро интизор шавед. наворҳои нав ба нав аз Макка.